хайрулло насриддинов, як ҷавони фаъоли тоҷик, дар муроҷиатномаи видеоӣ дар фейсбук бастани ҳамаи қиморхона ва марказҳои букмекериро дар Тоҷикистон тақозо кардааст. хайрулло насриддинов мегӯяд, марказҳои букмекерӣ насли ҷавони мардуми Тоҷикистонро носолим мегардонанд. гап сари он аст, ки маориф барои насли ҷавон мактаб месозад. падару модар барои тарбияи онҳо харҷи зиёд мекунанд, вале бачаҳои ҷавон ба қимор муҳтоҷ шуда пулу моли худро ба бод медиҳанд ва даст ба дуздиву ҷиноятҳои дигар мезананд, мегӯяд ин ҷавон. ӯ аз ширкатҳои букмекерӣ даъват кард, ки аз ин даромади муфт, ки дар баҳои саломатӣ ва осудагии насли ҷавон ба даст меоранд, даст бикашанд ва ин ҳама миллионҳои аз ҷайби мардум рӯёнидашударо барои рушди соҳаи дигаре аз ҷумла саноат ва кишоварзӣ сарф кунанд. қиморбозӣ аз ҷумла тавассути марказҳои букмекериро дини ислом низ манъ кардааст, вале бо ин вуҷуд ширкатҳои букмекерӣ дар Тоҷикистон муштариҳои зиёд доранд. дар Тоҷикистон садҳо марказҳои букмекерӣ амал мекунанд, ки бузургтаринҳояш Рахш ва Формула 55 ба шумор мераванд. исми хайрулло насриддинов, ин ҷавони зодаи Кӯлоб, моҳи пеш замоне вирди забонҳо шуд, ки ӯ эълон кард, ки ду хонашро дар шаҳри Кӯлоб ройгон дар ихтиёри онҳое мегузорад, ки ҷои хоб надоранд. ӯ ҳамин тавр барои сохтани як хобгоҳ барои мардикорони мардикорбозори назди бозори Султони Кабир дар шаҳри Душанбе ташаббус кард, вале мақомоти меъмории пойтахти Тоҷикистон ба дархости хайрулло насриддинов посухи рад доданд. дар посухи идораи меъморӣ гуфта мешуд, ки дар он ҷое, ки ӯ мехоҳад барои мардикорон хобгоҳ бисозад, тибқи нақшаи генералии рушди Душанбе бояд гулгашт бунёд кунанд. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ҳозир дар ҳамин ҷое ки ман истодагим як ду сета фирмаи букмекериай лаҳнат ва инҳо мехонам. ин як чизе ҳастае, ки дар ҷумҳурии ҳамон ҷавонои моро носолим кардест. имрӯз ман медонам қати робар ями гап мезанам. ин астатон ба чишм бибинем. ҷавоное ки бояд донишҷӯн, ҷавоно бояд ба кор як робар инҷа ҳаста. бачаҳо камератон мекун, хафа нашин. хулас масъала дар он аст, ки ҳамин ҷавонои моро маориф тарбия метавад, мактаб месозад. дар айни синаи ҷавонишон, дар айни ба балоғат расиданашон, ҳамашон дар намиҷо ҷо омӯхта шидагиам тамоман. ҳар як танамиам бозӣ мекунад, ҷавонои носолим шидаин шумо ҳаматон уже. ин ҳамин коми ба гапи ман мисол агар зидай бигӯя, ки гапат нодурустай. меем бой метен шумо ҳамиҷон, бой метен, бо сумковӣ мерем. бо сумковӣ мерем, намёбем, бо бой метен. ма як кор мекунем, ки ҳамин чизо дар ҷумҳурӣ бас шаванд додарҷон. барои нама қадар ма камера кестам. ҷавонои моро носолим кардаян, миллати мо аз байн меравад хеле кунем агар. яъне ки фарзандҳое ки мисол падару модаро тарбияшон метананд, калоншон мекунанд, харҷ мекунанд барои онҳо давлат мактаб месозад, маориф тарбияшон мекунад. анаму ҷавоно дар ҳамин букмекерхонаҳое ки ҳар як шаҳр ноҳиёмонда ҳар қадам да вомехӯрӣ намода медроянд. дар уҷа як фазои фасонай, диван пивано серьёзна, ҳама хушрӯ, намефаҳманд ки дар чӣ ғалти дестем. медроянд, бой метананд, асабӣ мешаванд, бо пулковӣ мераванд, бо пул меёванд, қасдгирӣ як бояд биёнд. меам бо бой метан, тамоман аз асаб мемонанд, псих мешаванд, ба роҳи дуздӣ мераванд, дигар роҳода мераванд, қати зану фарзанд ҳама чизошон қати ҷидо мешаванд. ман зиддим ҳамин букмекерро да тамоми конторотона маҳкам кунен. номерои телефони ман 988 1025. ягон кас ягон гап дошта боша мара занг бизана, ягон зид. хуб, миллионҳое ки аз ҳамин ҳисоби букмекеро, ҳисобе ки миллати моро носолим карден, кор кардагиётона дар рушди кишоварз, дар рушди саноати ҷумҳурӣ, барои аз байнбарии бекорӣ расход кунен, агар сарф кунен, мумкин аст ки мо одамҳо бубахшемтон. агар не ки намебахшемтон. точно ҳамин чизода. саломат бошен. ҷавоное ки намҷа клиенти ҳамон илтимос, ягона қувваи ман қувваи зорист. надроинам букмекеро қиморбозӣ накунен, ки носолим мешин. моро насли солим лозимае, ки тоҷикои мо бушкуфанд рӯз ба рӯз. ҷавонои мо ки носолим шавад, давлати мо пеш рафта наметавонад. саломат бошед.